Якум медали ман медали биринҷӣ буд. Дар синни 8 солагӣ ман гирифтам якум медалма. Баъд ҳамин медаль саркардам спортивной карьерама. 3 сентябр дар шаҳри Владивостоки, Россия дар доираи форуми иқтисодии Шарқ маротибаи 4-ум мусобиқаи байналмилалии ҷудо ба номи асосгузори ҷудо Дзигоро Кано баргузор гардид. Мусобиқа дар ҳайати даставии миёни мунтахаби Россия ва мунтахаби байналмилалии ҷудо тибқи қоидаҳои Федератсияи байналмилалии ҷудо сурат гирифт. Тоҷикистонро дар ин мусобиқа чемпиони ҷаҳон миёни ҷавонон, барандаи медали нуқраи чемпионати Осиё ва Уқёнусия Сомон Маҳмадбеков дар ҳайати тими байналмилалӣ муаррифӣ кард. ӯ дар вазни 73 кило бо чемпиони Аврупо миёни ҷавонони то 21 сола, чемпиони ҷаҳон миёни ҷавонон Казбек Нагучев рақобат намуд. Ин вохӯрӣ дуру дароз давом кард. Билохира ҳарифи Сомон бо гирифтани 3 шидо ноком шуд. Сомон пирӯзии сеюмро барои мунтахабаш овард. Натиҷаи умумӣ 3-3 шуд, вале дар рақобати ҳалкунанда намояндаи мунтахаби Россия дастболо гардида, русҳо ғолиби мусобиқа дониста шуданд. Ёдовар мешавем, ки дар ин мусобиқа ҳамчунин намояндаи дигари Тоҷикистон, довари дараҷаи байналмилалӣ аз риштаи ҷудо Рамзи Шамиров ҳам иштирок намуда, рақобатҳоро доварӣ намуд.